Ассалому алейкум, ҳамватанони гиромӣ, ҳамватанони олиқадр. Агар ки шумо дар эфир бошедон, мана дида истода бошед, ҷамъ монед ё ки ягон знак монед, ки ман бинам, ки шумо мана дида истодеду, связи мо нағз ҳаст, обратный связ ҳаст, ки ман дилам пур шавад. имрӯз ман 10 минут дертар сар кардам, ба сабаби он ки нав маҷлиси вохӯрии президента мо буданд, президенти ҷумҳуриямон Эмомалии Раҳмон бо вохӯрӣ бо фаъолон барои ҳамон ман нав омадам. Барои ҳама қадар ман камтарак дер кардам то ба офис омада расидина 10 минут. Хеле хуб, хеле хуб. мехостам ки аз шумо як чӣ пурсам. Вақте ки суҳбат мекунем, ман мехоҳам ки шумо як культураи, як рафтори, маданияти, яъне ҳамин дар ҳамин вебинар, дар ҳамин прямой транслятсия гӯш кардану омӯхтана ёд гиретон. Барои ҳамон илтимос мекунам, вақте ки ман савол метиҳам, шумо ҷавоб диҳед. Вақте ки ман савол наметиҳам, ҷавоб нанависед. То есть ягон чизе нависед. Чива ки вай чат бисёриҳоя вай мекунад, фикраша парешонда мекунад, намемонад омӯхтанба. Намемонад. Барои ҳамон илтимос мекунам аз шумо ки муносибати якдигаро дошта, вақте ки ман савол метиҳам, шумо ҷавоб медиҳед. Саволое ба ҷавоб медиҳам ки вай саволо манфиатнок аст, вай саволо ба шумо манфиат диҳад, ба ман манфиат диҳад, ба халқи мо ба ман ҳамоно ҷудо карда, даруни ҳавай вибрат карда, ҷудо карда, саволе ба маъние ки ба манфиат ҳаст, ҳамон ба ман албатта ҷавоб медиҳам. Анакун имрӯз дар бораи чӣ мо гап мезанем? Корро аз болои худ, то есть чӣ тавр аз болои худ кор кардан дар кор? Аз чӣ бояд сар кард? Ин бисёр яке аҳама фаи муҳимтарин аст. Як мавзӯи муҳимтарини, мавзӯи қимтарин аст. Накун барое ки ин чизе ки дар ҳамин мавзӯъ бисёртар суҳбат кунем, дар ҳамин мавзӯъ ман суханои хуб гӯем, мехоҳам ки шумо диққат карда гӯш кунед ин вохӯрӣ. Ин вохӯрӣ беҳтар, вохӯрии қиматтар аст. Масалан, худатон ба савол диҳед. Ман хулоса омадам ки бисёр одамо ягон вақт аз худашон намепурсанд. Аз худашон просто пурсонам намешаванд. Аз худатон як бор пурсон шавада пурсед ки ҳамин одамҳо чӣ хеле умр мебаранд? Бисёртар одамое ки шумо мебинед. Одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд, чӣ хеле ки орзу доштанд, ё ки одамҳо зиндагӣ мекунанд, как получается, чӣ гум тоҷикишба, чӣ хеле ки шароит позволят кунад ваёба. Администрация чата, дорогие мои, отключите чат. Дорогие мои, администрация, пожалуйста, выключите чат, пока я буду говорить, а потом мы его включим, когда надо. Вот. Ман ёрдамчиён бисёраш аз офиси Баймода, центральный офис ки ҳастанд, ваё тоҷикӣ намедонанд. Барои ҳамон ман русӣ гуфтанам дар кор ки во фаҳманд. Ана якуми саволе ки ман мехоҳам ки шумо дарк кунеду, ҳис кунеду гӯед, ин чи одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд аз кӯдакиёшон, ё ки чӣ хеле ки ҳамин ҳаёт ва позволят кунад, чӣ хеле ки, то есть как мечтали или как получается. Мана ин хел да бисёр одамо, агар шумо диққат карда бинед, он хел зиндагӣ ба сар намебарад, чӣ хеле ки орзу мекард. Бисёрҳо ҳамин хел зиндагӣ карда истодааст ки ҳамин чӣ хеле ки ҳама ҳаёт вай ба шанс дода истодааст, ҳамон хел зиндагӣ карда истодааст. Ин сабаби оне дорад ки ҳаёт шанс наметиҳад инсонба? Не. Ин ҳамин хел сабаб дорад? Не. Ин хел сабаб надорад. Дуюм саволе ки ман мехоҳам ки шумо худатон ба тиҳед. Шумо ягон бор ҳаётатонба ягон хел кӯдака дидагӣ ҳастед ки мегӯяд ки ман калон шавам, камбағал мешавам. Ман калон шавам, неудачник мешавам. То есть як одаме тамбал мешавам, бахил мешавам, дӯзд мешавам, наркоман мешавам. Шумо ягон вақт ҳамин хел ягон кӯдака вохӯрдагӣ ҳастед ҳаётатонба?
ки гуфт ки ман ё парвардигоро ман ба ёрдам кунед калон шавам агар шахсе беманфиат шавам. ман гумон мекунам ки не. ман бисёр кӯдако вақте дарс метиҳам, ман ягон бор ҳамин хел инсона во нахӯрдиам. ҳамин хел инсоне ки гуфт ки ман орзу мекунам ки калон шуда шахсе беманфиат шавам, прожить просто жизнь как никто. ҳамин хели инсона ман надидиам. Ягонта надидиам. Не ки вақте ки одамо кӯдакиш ба ҳаст, умон орзу дорад ки калон шаб шахсе муваффақ мешавам, шахсе баобрӯманд мешавам, шахси маърифатнок мешавам, илмдор мешавам. орзу мекунам, сарватманд мешавам. хизмати халқ мекунам, хизмати падору модар мекунам. ин кӯдакиш меин хел орзу мекунад. Не ки вақте ки калон мешавад, ҳаёт тамоман дигар хел мешавад. сабабаш чист? агар ки мо гӯем ки тақдир, ин дурӯғ аст. чиба? значи ҳаме одамо тақдираш ба камбағалӣ аст ме. Анакун одамои муваффақ бисёранд, одамои номуваффақ бисёранд. Одамои неудачники много или успешни? Одамои муваффақ бисёр ё ки одамое ки ҳаёт ба худаш наёфтааст бисёр? Одамое ки ҳаёт ба худаш наёфтааст ва яҳо хеле бисёранд. 80% одамо, 90% одамо ҳаёт ба худаш ёфта наметавонад. Ин сабаби оне надорад ки тақдираш аст ин. Не, ин сабаби оне дорад ки абболои худаш кор намекунад. вақте ки одам болои худаш кор намекунад, медонед, доимо гумон мекунад ки ҳамин муҳит, шароит, мана ин чизое ки ҳаёт ба шуда истодааст ку, ин чӣ гум беруна, ҳаёти беруна вай ба якебе непосилам. То есть одам гумон мекунад ки ман зӯрам намерасад ки ин вая ман настоящема имрӯза ҳаётама дига кунам. Одамо фақат худаша жертва ҳисоб мекунад. вақте ки майни сари одам қабул кард ки ман чӣ кор мекунам, хай ин аз дасти ман чӣ мебиёд, ин ҳамин хел ситуатсия, ҳамин хел ин ҳаёт, ҳамин хел гуфта ки вақте ки одам худаш бо ҳамин хел вақте ки тасдиқ мекунад, ягон вақт майни сари вай роҳи наҷоти ин мушкилота намековад. майни сари вай наоборот, вай ба гуфтан мегирад мушкилия, зиёд кардан мегирад мушкилия. ба вай нотавон шуда рафтан мегирад. мана мисол чизи оддӣ мегӯям. агар ки хоҳед ки депрессия бафтед, депрессия гуфта чӣ мегӯянд? зиқ шуда депрессия бафтеду худатон ба боваритон гум шуда, тарсатон зиёд шавад, ҳамин муддати 20 минут то 40 минута шишта гӯед ки ҳамин ҳаёти ман дилам бар ин не, ҳаёти ман дилангим бар ин нашуд, кори дилангим ба наёфтам, зане дилангим бар ин зан наёфтам ё шавҳари дилангим бар ин наёфтам, тақдири ман бад будааст, ҳамин пешони ман сахт будааст, ман ғариб будиам, ин ғарибӣ ҳамин хел будааст. ман ҳамин хел шиста агар ки 20 бор, 30 бор, 50 бор такрор кунед ку, бовар кунед шумо ҳамин хел депрессияба меафтед ки ҳарчуту психолог шумо аз ин депрессия баровардан наметавонад. вақте ки одам худаш ҳамин хел чӣ ба қаноатманд карду ҳамин чӣ ба худаша убедит кард, медонед чӣ мешавад? вай гумон мекунад ки ман тамоман роҳи наҷотам нест. баъд чӣ мешавад? вақте ки вай худаш ба уже ҳамин чиз қабул кард ки ман роҳи наҷотам нест, баъд чӣ мешавад? майни сари ҳаваз доимо ҳамон мушкилия дидан мегирад. анако ҳар чизе ки майни сари шумо дидан гирифт, ҳамон чи қувват гирифта мегирад. шумо дидаги бошед шишаи вай аст ку ин хел акси офтоба ҷамъ карда як нуқта бо ин ба эҳсосот вай шуд, куш шуд, баъд ин ба воображение, тасаввурот, эҳсосот, диққат, ҳамаи фикронатон ки ҳамон барафт, айнан анамун вай озахсӯзона ки ҳамон шуои офтоба ҷамъ карда дар як точка роҳӣ мекунад ки дар мегирад алоф, айнан ҳамон хел мешавад ҳаётатон. баъд медонед чӣ мешавад? баъд ҳамон чизе ки шумо убедит кардед худатона, ҳамон чиз зиёд шуда омадан мегирад. анакун мо медонем ки майни сари одам ҳамин хел аст ки ҳар рӯз шумо дар бораи ягон чи фикр кардан мегиред, ҳар сари секунд, ҳар сари минута дар бораи ягон омадан мегирад.
бинед. барои ҳамин қадар бояд ки шумо аввал худатонро ҳамин чиза тайёр кунед, настраиват кунед ки аҳа, ҳар чизе ки аз беруни ҳаёти ман пайдо мешавад, инфляция аст, мушкиле аст, як чиз аст, агар ҳамин ҳаёти ман аст, ман бояд худам ғолибият кунам ин чизоро. кадом вақт ба шумо ғолибият кардан метавонед? ҳамон вақте ки шумо болои худатон кор кунед, худатонро тавоно кунед, характератонро бақувват кунед. шумо ба савол, ҳамин одамое ки муваффақ шудагӣ ҳастанд, одамое ки успешни шудагӣ ҳастанд, ҳамино им просто повезло, что ли? фикри шумо қатӣ. Просто ва ё ба худо ҳамту додасан, дигаро ба надодас, ва ё ба ҳамту додагӣ. Не, ин хел не. Бародари азизам, ин хел не. барои ҳамин қадар аз чӣ кардан дар кор? Аз кор аз болои худ. ман чӣ гуфтаниям? Ман шумо ба ҳамин таҷрибаи кори ман ки дорам, ҳавая шумо ба нақл кардан метавонам. Шумо чизе ки шумо ба дар кор аст гиред, чизе ки дар кор нест нагиред. 99% ман ба шанс набуд ки ҳамин шахсе ки ҳастам шавам. 99% ман шанс надоштам. Пул надоштам, амаки надоштам, тағои надоштам, ягон кас надоштам ки ман ба ёрдам кунам. хиштоборам буд, не ки ҳамин ки ман ба такҷоя созад не. ман ҳамин шахсияти худам рӯз ба рӯз аста сохтам. аз чӣ сар кардан дар кор? барои аз болои худ кор кардан. шумо бояд худатон ба савол тиед. чӣ тавр инсон ман шудан мехоҳам? якумин саволе ки шумо бояд худатон батед анамин. чӣ тавр инсон ман шудан мехоҳам? То есть шумо худатонро чӣ хел инсон тасаввур кардан метавонед? шумо чӣ хел орзу доред ки ҳамин кадом инсон, чӣ хел инсон шудан мехоҳед шумо? шумо ҳамин бояд сар кунед. чӣ хел инсон, анамон инсоне ки мехоҳед шавед, ҳамон инсона майнаи сари худатон ба ҳамона тасаввуроташа бояд пайдо кунед. диққат кунед. боз мана мефаҳмед шумо. ман ҳамин телефонро дидед? ҳамин телефон, ин телефон, ману шумо телефон мегӯем. Не ки ҳамин фикр як инсон буд. аввал дар сари як инсон пайдо шуд. баъд ва инсон фикр карда, омӯхта карда, аста ина ихтироъ карда, аста ина амалӣ гардонд. либосе ки ман дорам, инам фикри як инсон буд. хонае ки шумо зиндагӣ мекунед, дороҳое ки шумо истеъмол мекунед, мошине ки шумо ҳай карда мегардед, техник самолётое ки шумо парвоз карда мегардед, ҳамаи ҳамино як вақте дар сари кадом инсоне ҳамчун тасаввурот пайдо шудагӣ буд. баъд вақте ки одам болои ин меҳнат карду, не ки ҳамин чӣ ба боварӣ кард, баъд ҳамон фикра амалӣ карда метод. агар ҳамон фикр ба бовариш нарасад, ҳамон чиза амалӣ кардан наметавонад. барои ҳама қадар якумин коре ки ману шумо бояд кунем, чӣ хел шумо худатонро кадом хел инсон тасаввур кардан метавонед? шахсе мӯътабар, шахсе муваффақ, шахсе олиҳиммат, нисбати худатон чӣ хел тасаввурот доред? вақте нигоҳ кунед, агар ки шумо худатонро убедит кардан наметавонед, худатонро фаҳмондан натавонед, чӣ хел шумо дигаро ба фаҳмондан метавонед ин чиза? барои ҳама аввал бояд ки инсон ба худаш қарор кунад ки чӣ хел инсон ман шудан мехоҳам. чиба ки шумо ба дубора возможност нест ки ин ҳаёта аз сар гузаронед. Ки як бор хато кардед, ага ҳеҷ гап не, дуюм бор ба ислоҳ мекунам. ин хел нест ки имрӯз успеҳ накардам, пагоҳ мекунам ё фардои дигар. Не. ҳаёт ману шумо ба дубора шанс намедиҳад. умри ҷавонӣ мегузарад, умр мегузарад. баъд як пас нигар мекунед ки уже давраи бақувватитон гузаштааст, давраи тавониётон гузаштааст, ҳунармандитон гузаштааст. барое ки шумо фаҳмед ки чӣ хел шумо шахсия шудан мехоҳед, шумо бояд ки худатон ба 10 та савол теду, анамин 10 та савол ба ҷавобаша нависед. ман ҳамин кора кардагӣ, ҳозирам мекунам, ман доимо ҳамин кора карда мегардам. якум савол: чӣ хел инсон ман будан мехоҳам? шумо бояд ки барои худатон
باید که قرار اپریدیت کنید. برای خودتون باید که شما اوجه قرار کنید، انتخاب کنید، برای خودتون انتخاب کنید. باید چه خیلی انسان من شدم میخوام، انسان دستش کشاده، انسان خدا ترس، انسان عالم، یا که انسان مرد کار، یا که چه خیلی انسانی که خودش هم ثروتمند زندگی میکنه و دیگران با دستگیری میکنه، یا نه چه خیلی انسان. اول شما باید که همه چی به جواب دهید چه خیلی انسان من شدم میخوام. دوم سوالی که شما با خودتون بپرسید چه خیلی خاراکتر من باید داشته باشم، کدوم خیلی خاراکتر من خودم با معقول شدن میتوانم، کدوم خیلی خاراکتر من باید که داشته باشم، خودم با تربیت کنم. که شما خیلی خاراکتر شما رول بازی میکند برای آینده شما، خاراکتر شما تقدیر شما با یگون وابستگی داره یا نه، حیات شما با صفت حیات شما با تاثیراتش میرسه یا نمیرسه. من گمان میکنم که خیلی میرسد. خاراکتر شما معرفی میکند در بین جمعیت. خاراکتر شما پیش میبرد در بین مردم. اگر که خاراکتر شما سلبی باشه، خاراکتر شما نارسا باشه، مثلا من مثلا میگم بخیل باشید، محلچگی باشید، دروغگو باشید، ترسانچک باشید، همه چیز خاراکتر شما با مشای میکند. شما با پگا میکنم، فردا میکنم، انا حیات میدونید چی؟ حیات سست بره، این خیلی تنبلی کنید، یا که حیات من این خیلی برید رستچیتلство، دائما پول расход کرده گردید، کیف و صفا کرده، جورا بازی کرده. نه، اون وقت با خاراکتر شما تماما شما با یاردم نمی کند که با مقصدتون رسید و اون حیاتی که آرزو میکنید همون حیات سازه. نه، برای شما به مشای میکنه، شما با عقیم میبرد این خیلی خاراکتر. کدوم عادت ها را من باید به خودم تربیت کنم. То есть какие привычки в себе я должен воспитать. کدوم عادت ها را من باید به خودم تربیت کنم. میدونید آدمای ثروتمند، آدمای неудачник گویم، یا که ثروتمند و успешный і неуспешный گویم. مثلا آدمایی که موفق هستند و آدمایی که موفق نیستند، اینش هم همین خیلی عادت های زندگی دارد، اینش هم عرف عادت های زندگی دارد. من مثلا میگم نگاه کنید، بعضی آدما خواب خیزد تا سیگاری نکشه یا نوس نکشد بیدار نمیشه. بعضی آدما تا سیگاری یا نوس نکشد настроенش جوابش نمیاد. بعضی آدما با به حد بدرشکای همین یک چیز گپی مایدک با علاوه وای برین در میگردد، انگلا برین جهلوش میخیزه غربت. بعضی آدما بخیل است، بیند که یک کس تواناتر شد، ثروتمند شد، وای با درونش عذاب میکشه. اینو نگاه کنید، خواهید که اگه کمی چیز ببینید بیاید یک خیشتون باشینید و نقل کنید، گویید که وای خیشتون خیلی توانا بوده است، یا که وای رفیقتون خیلی توانا بوده است. باور که این خیشتون چهرهش منای خیلی ندوال میشه. چی باکی؟ بخیل. شما سر از این اسم میکنید. نگاه کنید، برای همون آدمایی که ناموفق هستن، آدمایی که حیات به هیچ چیز به دست آوردن نمیتون و یا عرف عادت تو از پریویچکه های و تربیت شدگی دیگه و با فکر بد کردن، انا постоянно سخن کنن، اگه البته همین سخنان دغل، البته سخنش باید سخنان گپای دغل باید براد دیگه، چون که همه با عادت شدگی پریویچکه. نکن آدمایی که ثروتمند میشد و موفق میشد و هم میخواد پریویچکه ها دارد. چه خیلی اما عادت ها خودش رو باید تربیت کرده. کدوم عادت ها؟ کتاب خواندن، نقشه کشیدن، انا با صبر بودن، همین عادت انسانی های. شما یا که همین عادت های بد خودتون رو تربیت میکنید یا که عادت های نقض خودتون رو تربیت میکنید. همش خودتون وابسته دارد. نکن. این انتخاب شماست. وقتی که شما یک بار تکرار کردید، من مثلا یک بار دروغ گوید، اگر با پکر مجبور میشه که با دروغ گوید، با مجبور میشه که با دروغ گوید. بعد آسته یک وقت میشه که شما دروغگو میشید و شما معنی سرتون یک قبول میکنه، همچون خودی که این استیستوینه، خودی که این پریادک ویشه. شما دروغ گفته رفتن میگیرید، نه کمی خیر. یا که چی گم زنکه باز باشید. یک بار نظرتون به این شیرین میتابد، دو بار نظرتون به شیرین میتابد، سه بار شیرین میتابد، بعد پنجم و دهمش به شما فکر نکرده رفتن میگیرید.
фикр накардан ёки чизи каса як бор гиред агар чизи каса ёки фикри бади касба бошад як бор ду бор се бор ин одат шуда мегирад. вақте ки привичка шуд одат шуд ин уже ҳаёти шумо ҳамон ба мебаравад. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед вақте ки шумо дурӯғ мегӯед ҳаётатон дурӯғ мешавад. шумо мефаҳмед вақте ки шумо дурӯғ мегӯед ҳаётатон дурӯғ мешавад. ана он ҳаёте ки шумо орзу мекардед вай ранги худе ки запасной вариант аст ку як рӯз на як рӯз ман шахси нағз мешавам, як рӯз ман шахси бузург мешавам. медонед ман чилба будам шиста фикр кардам нигоҳ кунам баъзе ҳамин одатҳои бад ман ба ҳаст. баъд оила кардам ҳамин одати бад 15-солагим бам буд. ман гумон мекардам ки ман амана камаки дига ман ақлам пурра мешаду ман победит мекунам худама а болои худам ғолибият мекунам ман шахси тавоно мешавам. ин гузашт 20 сола шудам. 20 сола шудам нигоҳ кунам баъзе одати бад ҳаст. диққат кардестед вақте ки ман 20 сола будам гумон мекардам ки хай ҳозир ман ёшам як бор нимбор хатои ба мумкин ҳеҷ гап не як бор нимбор гуноҳам кунам худоам мебахшад. ман ҳис накардам чӣ хеле 30 сола шудам. лекин вақте ки 30 сола шудам ман ҳамон одати бада дидам худам бабо. ман шиста оила кардам чӣ ба ин хел шуд, чӣ ба ҳаёти ман ин хел. медонӣ вақте ки ман 40 сола будам ақл нигаҳ кардаму нигоҳ кунам ҳамин баъзе одатҳои баде ки ман ҳозирам ҳаст ҳаминҳо 15 солагим ба буд, 20 солагим ба буд, 30 солагим ба буд, 35 солагим ба буд. ман худам гуфтам ки Саидмурод ту чил ба баромадӣ? кай ба одам барои зиндагӣ кардана ёд мегирӣ? кай ба ту дар ҳақиқат инсон шудана ёд мегирӣ? медонед мо гумон мекунем ки худе ки вақт ҳаст, худе ки мо успеҳ мекунем. яке медонад чанд соли дига умр мондагӣ аст. аз болои худ кор карда аста аста ма ҳамин чизо дур шудан гирифтам рӯз то рӯз. чорум саволе ки шумо бояд худатон батиҳед кадом хел сифати умра ман ба сар гурзонда мехоҳам? ман сарватманд шуда мехоҳам ё ки камбағал? то есть ҳамин состояние материальное состояние ман чӣ хел буданаш дар кор? баъзе одам мегӯяд ки нимта нун роҳати ҷон. баъзе одам мегӯяд не ман мехоҳам ки сарватманд шавам ки ҳам худама зиндагӣ нағз бинам ҳам фарзандам зиндагӣ нағз бинам ҳам дасти ба хайр дошта бошам. и баъзе одам мегӯяд ки дунёи дурӯза аст ҳамиқа кунам ки ҳамин зиндагим барасад бас аст. дидед шумо худатон интихоб мекунед. ҳамон интихобе ки шумо кардед ба худованд ҳавай шумо ба метиҳад. ман мегӯям шумо ки ман ҳамон вақте ки натонистам хонда сета мактаби миёна ман партофтам сета мактаби олия ман фаҳмидам ки ин ҳаёт ба одами хуб будан кам аст агар ки пул надошта бошӣ. бисёр дастат танг корат буд намешавад. бовар кунед ана чизе ки як соата ба пул қатӣ кардан мешавад солош қатӣ кардан наметои бепул. ман ин чиза нағз фаҳмидам аз сарам гурзондам. ман ҳамон вақт орзу кардам ки ман парвардигор ман мехоҳам ки сарватманд бошам. ман мехоҳам ки шахси тавона бошам. мебихоҳӣ ки аз сар барӣ. чӣ хел ҳаёти оилавӣ мехоҳӣ ки аз сар гузаронӣ? дар оила худам мехоҳӣ ё ки чӣ хел оила мехоҳед? ҳамин саволҳо ба ки ҷавоб нависед шумо мебинед ки майнаи сари шумо, тасаввури шумо, ҳаёти шумо чӣ хел ҳавай майнаи сари шумо як образ пайдо шуда мегирад. баъд осон аст. вай аввал майнаи сар ба пайдо мекунед баъд ҳаёт ба тасдиқ кардан метоед. агар аганина шумо кардан наметавонед чӣ хел ҳаёти оилавӣ ман бурдан мехоҳам? ман барои худам интихоб кардам ки ман мехоҳам ки 15 та фарзанд дошта бошам. ин беҳад зарур. ин ман ба ёрдам кард. ман ба хеле ёрдам кард. шумо интихоб ки вай фалонче зани фалонче духтарча таваллуд кардааст ё ки писарча таваллуд кардааст. ягон кас намегӯяд ки зани фалончи юриста таваллуд кардааст ё ки муаллима таваллуд кардааст ё ки духтура таваллуд кардааст. не мегӯям ки ё писарча таваллуд кардааст ё духтарча таваллуд кардааст. неки вақте ки
вақте ки инсон мемурад, аз ин дунё мегузарад, мегӯянд ки духтур мурд, судя гузаштааст, адвокат мурдааст, ё ки мегӯям ки директори совхоз мурдааст. То есть байни таваллуд шудану ҳамин вафот кардан, дар ҳамин муддат инсон шахсияти худаш месозад. барои ҳамин шумо бояд ки ҳамин савол ба ҷавоб диҳед ки шумо кадом соҳаба шумо профессионал шудан мехоҳед, не ки ҳамон соҳаба шумо профессионали бақувва шавед. Ман вақте ки ба русӣ гап мезанам, якта гапи хуб дорам. Ман станьте лучшим для кого-то, чем быть среде, чем мобайн барои ҳама. ҳамин барои як намуд одамо шумо бояд ки беҳтарин шавед. барои ҳамон шашум савол анамин, кадом соҳаба ман профессионал шудан мехоҳам, мутахассиси бақувват шудан мехоҳам. ҳамон соҳа шумо барои худатон интихоб кунед. Шашум савол. Ҳамин какие мои жизненные ценности? Анакун тоҷикиш мои жизненные ценности ман ҳозир фикр кардам дар кор. Кадом қонунҳои ҳаёт барои ман, кадом арзишҳои ҳаёт барои ман қимат аст? Кадом арзишҳои ҳаёт барои ман дар ҳақиқат қимат аст ки ман ягон вақт виҷдонам намебардорад ки ҳамин арзишҳое ки худам ба интихоб кардагам ҳамуна шиканам, ҳамон ваъди худам кардаги худама ман аз ҳавай гузарам. шумо бояд ки барои худатон нависед якчанда. ман ҳамин арзишҳои ҳаётама 114 та навистагӣ. анавай ман ба шахсиятам ба ёрдам кард. ҳамчун шаҳрванд ман бояд чӣ кор кунам? ҳамчун падар барои фарзандон ман бояд чӣ хел инсон бошам? Ман якташи мехонам шумо. Ман мехел навистам ки ҳамчун падар ҳама шахси наздиктарин барои фарзандонам ман бояд ки ман шавам. барои ояндаи фарзандҳои ман ба ҷавобгар ҳаст на ҳукумат, на ҷамъият, на мактаб, на детский садик, ягон кас не. барои ояндаи фарзандҳои ман танҳо ман ҷавобгарам. агар ки фарзанди ман дилаша ба ман чун падар ман значит ҳамон мақсад ба расидагӣ не. худама ташаккул додагӣ не ҳамчун падар. ин як арзиш ки ман барои арзиши ҳаёт ҳамчун падар ман навистагӣ барои худам. Чӣ навистагӣ? Ягон вақт умрам ягон вақт я не буду вести тайный образ жизни от своей супруги. Ягон вақт тамоми умрам ман бояд ки аз ҳамин оила ҳаёти дуруягӣ набарам. ин беҳад зарур. баъд шумо инсон мешед. шумо гумон мекунед ки ману шумо инсонем? Не. хато мекунед. то охира ин савола ҷавоб мегӯм, баъд мебиём анами сухани гуфтагим. Вот ҳафтум. кадом ҳафтума гуфтем ману шумо кадом арзишҳои ҳаёт барои ман қимат аст. ҳаштум. чӣ нишонаҳое ҳаст ки барои ман ки ман худам гум ки ман шахси духовни одамам, шахси худотарсам. чӣ нишонаҳо барои ман худам қарор мекунам ки ҳамин барои ман ҳамин нишонаи худотарсӣ бошаду нишонаҳои чӣ гум верующий одам, духовни одам, имондор. кадом нишонаҳо? барои худатон нависед. мумкин ки шумо менависед ки ман закотама метиҳам, мумкин менависед ки ман 5 вақт намозама мехонам, ё ки шумо нависед ҳамон чиза. ман ҳар чизе ки ёфтагиам ҳаётам ба пушти Қуръон хонданам ёфтагӣ. ҳар чизе ки обрӯе ки ёфтагӣ, давлате ки ёфтагӣ, машҳуре ки шудагӣ, аз пушти Қуръона хонда ҳамон ба итоат кардана шудагӣ. Қуръон ин як инструксияи ҳаёт аст. худатон хонед ва худатон хонед. ду ҳамон хел кунед. ман ҳар рӯз 1 соат Қуръон мехонам. мумкин ки аз зиёда аз чандин соло худам хотирам ба нест кай ман ин сар кардам, не ки ман ҳар рӯз 1 соат Қуръон мехонам. якта рафиқам ман ба маслиҳати хуб дод, ҳамон рӯзе ки вай ин маслиҳата дод ман карда истодам.
قرآن به 25 تا امر شدگی است، 25 تا запрет. Запрет چی میگون؟ انا معن باید که نکنی، ندازوлене. انا می 25 تا چیزش یافته نویسید. اما امرها مثال گفتگی که نماز خون، 32 بار گفتگی نماز خون، رفته نماز تا خون. 28 بار گفتگی زکات تی، رفته تی. خدمت پدر و مادر کن، اینم یک تا امر. همه همون چیز 25 تا. انا که هر روز حیات به حرکت کرده، همون امر گفتگیش تقوا کرده کردنگی. انا همون چیزی که من کردگی است، اون запрет من شدگیم. اولا دست کش. دروغ نگو گفتگیم، دروغ نگو. نفست به نگاه کن گفتگیم، نفست پس کن. زنا نکن گفتگی نکن. دوزه نکن گفتگی نکن. چیزی که همونجا به من گفتگی که نکن، همه دست کشیدن نکن. من چی گفتنیم؟ همون کاری کنید که خداوند شما با گارانتی میتید موفق شدن. دقت. همون کاری کنید که حیاتتون با همون چیز بیارید که همین پروردگار شما با همون با گارانتی دادگی است. همون کاری که خداوند شما با چیگم گارانتی دادگی نیست نکنید. من سخت باور دارم که هر چیزی که در همین کلام شریف نوشتگی است و در حدیث های پیغمبر هست و چیز هست. صرف نظر ما اینو میفهمیم میونه تو هست. وقتی که میگه که من خدا ترسم، من این آدم میگه من خدا ترسم، نه که کارهای خطا کردنه. و آدم میگه من خدا ترسم، نه که اینش میگه مسلمانم و هم میگه مسلمانم، نه که رفتار این دیگه، رفتار وای دیگه، حیات سیمش تماما دیگه. شما برای خودتون قبول کنید. من میخوام بگم که نه همه انسانایی که مسجد میرن و یا حیاتشون با استفاده میبرن همه چیزی که در مسجد میگن. نه همه انسانایی که ریش دارن قرآن با گفتگیش میکنن. برای همون شما برای خودتون انتخاب کنید. غیبت دیگران نکنید. خودتون انتخاب کنید. هر کی گورش جدا. نگوید که ای خیلی ملا ها چیکار کرد، ای وای. شما باید یگون وقت غیبت دیگران نکنید. چرا که خود ما همه قدر گناه داریم، همه قدر گوش نکنید. اگر که فهمیدید که کسی میگه پاز دست است، مونده روید. صحبت نکنید، خیز روید. از همون صحبتی که دلنشین نیست برای شما این دنیاتون یا آخرتتون به یاردم نمیکنه، خسته روید. گوش نکنید. نهم سوالی که شما با خودتون بتید. چه خیل حیات من بسر بردن میخواهم؟ چه خیل حیات شیرین؟ حیات چه خیل образ چه خیل حیات من بسر بردن میخوام؟ این не جواب باشد. همه قینش همین. какой образ жизни я буду вести? این به حد قین. آدم درویه نشوید. چرا که شما هر صاحب کار میکنید، هر پروفسور شما направление شما هر خیل آدمو طلب میکنه. خمیلیون نشوید. شخص بدکینه نشه. رنگ مثال چقدر آبرژین بردن. بعضی آدم‌ها رنگ همین مار برینن. بعضی آدم‌ها زهردار همین زهرش تو نزند نمیموند. یا بعضی آدم‌ها همین خیلی خاراکتر، همین خیلی آبراز حیات برده است است که همین یک نیکی میکنند بعد طعنه تو میکنند. با طعنه میکنند نیکی کردگیشه. این خیلی آدم‌ها خیلی بسیاره. برامون چه خیلی حیات شما میخواید که از سر گذارید، بسر برید. اینو فهمیدنتون در کار. دهم سوالی که شما باید خودتون بدید. اهم قیمتترین سوالی که شما به یاردم میکنید دهمش. چیز بعد از سر خودتون شما در این دنیا ماندنی هستید. بعد از سر شما چی میماند در این دنیا؟ از شما چی ماندنی هستید؟ بعد از سر خودتون چی ماندنی هستید در این دنیا؟ چند سال پیش از این من برای خودم قرار کردگی از بالای هوا شده کار کرده استودیم. من خود شب خوابم به بیدار کنید من میگم شما با این من به خیلی یاردم میکند دائما کار کردم با این یاردم میکند دائما مهنت کردم با
Ман навистам чӣ мехоҳам ба дастари худам монда. Ман мегум шумо ба. Мумкин ки умрам расад, ман ин чизҳоро мекунам. Мумкин ки умрам нарасад. Худо медонад. Не ки то рӯзе ки ман зинда ҳастам, зато ҳаёти ширин мебарӣ. Зато кардагиҳои ман мемонанд. Ман мегум шумо ба ман чӣ мехоҳам ки ба дастарам монад. Иншоаллоҳ Парвардигор аввалу охир Худо ман ба мадад кунад. Оз ман дафтарам мехоҳам шумо нишон диҳам. Ман бисёр чизҳо менависам, дафтарам ба бошад дар кор. Ҳамин агар кам дафтарам ҳаминҷо бошад, нишон медиҳам шумо ба агар ҳамин дафтар бошад. Ана инҷо навистагиа, дидида? Оз ман нишон медиҳам шумо ба. Ана инҷо сар мешавад. Иншоаллоҳ гуфта. Дидида? Якум шумо менависам иншоаллоҳ. Баъд нависта мегирам. Ин бисёр ман ба ёрдам мекунад. Шумо бояд нависед. Ман шумо мегум 12 чизе ки мехоҳам ба дастари ман монданаш. Ҳар боре ки ман ба мушкилиҳо мебиёд, ман хотирам ба ҳамин чизе мебиёрам. Ин ман ба қувват метиҳад ки ин мушкилия пассар кунам. Шумо гум мекунед ки ман ба проблема нест, а? Шумо гум мекунед ки шумо ба проблема ҳаст, ман ба не? Сахт хато мекунед. ҳар як инсон ба проблема ҳамон размери шумо дар уровни $100,000. Агар шумо даромадатон як сол ба $1,000,000 зиёд бошад, проблеми шумо аз $1,000,000 зиёд аст. 2-3 баробар. Шумо гум мекунед ки дар ин дунё одами бепроблема нест, фақат шумо бақӣ не. Не. Проблемаҳое ки ман ба ҳай, мумкин шумо набоша ҳаётатон ба. Не ки анон проблема ҳал карда, решение ва ёфта, ҳал карда рафтан мегирем пеш. Ақиба намерем. Ман шумо мегум 12 чизе ки ман мехоҳам ки ба дастарам монад. Мумкин ки шумо ба мумкин як вай мешад. Чӣ гум? Як искра пайдо мекунад, як ангура дида ранг мезана, мегум ки даст вам хороший мотивация мумкин. Якумин чизе ки ман мехоҳам мондан ба дастари худам 15 та фарзанд. 15 та фарзанди нағз тарбия кардагӣ мехоҳам монам. Дуюм, ман мехоҳам ки 100 та маркази омӯзишӣ сохта бад барам ин дунё. 100 та маркази омӯзишӣ. Сеюм, ман мехоҳам ки 100 та шогирдама бо ёрдами Худованд иншоаллоҳ то миллионера бароварда, миллионер тайёр карда бад барафтан. Ин 100 та шогирди ман миллионер шад, ҳазорҳо ҷои кор сохта хизмат мекунад халқqa. Чорум, 50 та китоб мехоҳам монам. Баъд аз ман барафтан вай китобҳо кор кунад барои инсоният. 2 та филм мехоҳам монам ба дастари худам. Ин филмҳо якташа уже кардам, дуюмаша Худо хоҳад ман орзу дорам ки Голливуд ба мекунам. Иншоаллоҳ як рӯз на рӯз мешавад. Ҳозирнаш тирамоҳ ба филм наставник мебурад, иншоаллоҳ моҳҳои октябр, ман намехад ахирои сентябр, октябр ба тамоми кинотеатрҳо ба мо ҳаракат кардем ки дар территорияи СССР ҳамин ҷо бурод. ҳар кун насибҳомо чӣ бошад. Ин коронавирус шуд. Меҳнат кардастем. Ман мехоҳам ки ақаллан 100 та бачае ки ҳамин ҳақиқатан худододагӣ ҳунарманд аст, талант дорад, талант, не ки шароит надорад ки хонад. ҳамин хел бачаҳо ёфта, за граница ҳисоби худам хононда. ҳозираш ба 6-мин ҳафта уже ҳаст. одамое ки худо додага ва дастгирӣ кунидага ва миллионҳо одамо ба фоидаш мерасад. Миллионҳо одамо ба. Мумкин ки ҳамин кас ба даст ҳамагӣ шумо ба 3000, 5000 ин пул ҳичи нест. Это всего лишь деньги. Агар шумо як бача дастгирӣ карда, як кадри бақувват дастгирӣ карда, шахсият созед, ва шумо представ мекунед ки шумо ҳамин камака пул қати тақдири инсон дигар шуд. Шумо мефаҳмед? Як умре ина беҳад фаҳмидан дар кор. ҳама чӣ ба ҳархелас бегоҳӣ ба уже ва бо гӯш намешавад. Сол одамо мерад мебиёд, сабобаташ рафтан мегирад шумо ба 20 сол 30 сол. Як дарахташонед 15-20 сол сабобати шумо мерасад. Неки як инсона тарбия кунед, илм те ҳазорҳо сол. Инсони дигар ёд дод. Бова як инсони. Ана нигоҳ кунед. Шумо мурда бурафтед. Неки ҳазорҳо одамо неки мекунад. Нигоҳ кунед. Ва якдигаршон неки карда бурафтан мегирад, хариёт кардан мегирад. Номая моли шумо неки бурафтан мегирад. Тани шумо мурд. Тани шумо нест, таги шумо мурда бурафт. Неки инсонгигарияти шумо намемурад, шахсияти шумо намемурад то рӯзи қиёмата. Барои ҳамон ақаллан камакак ҳаракат карда одам шуда бад мурдан дар кор. Одам шуда бад рафтан дар кор дунё. ақаллан успеҳ кардан дар кор ки одам шавӣ. Анамо некие ки мо як кас ба ёд додем, вай неки кардан гирад, вай мо ба фоидашу модан мегирад.
این قاعده شوید. برای همون این به حد ضرور من شما نقل کرده استم حیات خودم، شما حیات خودتون ویبر میکنید. انا همین خلچی انا کن من میفهم که با یاردم خداوند البته 100 تا کمپانی سازم، 100 تا کمپانی که درآمددار باشد. من میخوام که به دستر من 1 میلیون درخت ماند. هر یک چیزی که من شما با گفته استودیم همینو من کرده استودیم. уже 140,000 درخت من شنوندم. خدا خواهد ممکن 1 میلیون هم میگذرد است. من میخوام که با یاردم خداوند اقلا یک چند تا گیس ساخته بعد بروم در تاجیکستان. همین بیزنس رو من ساخته استم که درآمد کنم که یک چند تا گیس ساخته مونم، چون که گیس آینده خلق ما اقتصادیات ما برداشتن در کار. همین خیلی مقصدهای اساسی من همین. برای من کار کردم، مهنت کردم. میگم من بسیار شاگردان میگن توی شما که مهنت میکنید مونده نمیشین. نه، اگر شما همون چیزی که خداوند در دلتون مهر انداخته کنید، من کمک شما به حیات خودم نقل کردم. نیک من میخوام که شما فهمید همون چیزی که من درس میدم همون چیز من میکنم. امروز یکی از روزهای خوشبختترین من بود. Администрация, включите чат, пожалуйста. Отпускайте чат, пусть чат работает. Администрация. امروز یکی از روزهای بهترین عمر من بود. چی با؟ امروز باغ سوپر انتنسیوی که من کرده گستم داد با اثر نو در حقیقت درجای عالیش قطعی انتما آمادگی بودن جنابی عالی. شما خاطر نبرارید. من دائما شما میگم وطن ما آباد کردن ما در کار. شما گپای هر کی بنرید، گپای مردم کوچگی بنروید. من با میگم از پدر و مادرم پول نمونده است. من یگان خشتبار منصبدار ندارم. یگان فقط من تکیه به خداوند کردم مهنت حلال میکنم. مهنت حلال کنید شما عزیزید. مهنت حلال کنید شما به خداوند میدید. همه چیز را بالای قانون کنید. همه‌ش بالای قانون کنید. از قانون نگریزید. کارتون پیش میرد. من همین امروز باز یک بار دیگر صدقاً این چیز رو باز سخت‌تر اوبیدیتسا کردم. برای همون فهمیدم من چند تا پیشنهادم که بود پرزیدنت ما سخت دستگیری کردن. چون که وای چیزا من برای خودم نمیکنم، برای خلق ما، برای وطن ما. برای همون ما همه کردن ما در کار باشه. ممکن که یگان شما تلویزیون باز اخبار با دیدگی باشیتون. ممکن که یگان شما وای به دیدگی باشید تلویزیون باشه در یک سوتکه. همه انسان 24 ساعت وقت دارد. زیاد وقت ندارد. شما هم 24 ساعت وقت دارید. عالم هم 24 ساعت وقت دارد. فهمیدید؟ همه انسان 24 ساعت وقت دارد. شما اینو در خاطرتون دارید. شما همه وقت 24 ساعت وقت دارید. این زیاد نه. انا 24 ساعت وقتتون در چی صرف میکنید؟ حیاتتون همون خیلی شده میبره. برای حرکت کنید که 1 مینوت عمرتون هم تو صرف نکنید. 1 مینوتشه. 3 تا سوال با جواب میدم. این سوالات خطا انور جان. ویدیو کانال با سخرانین میشه. شما دیدن میتونید. همین کانال با ویدیو سخرانین میشه. فقط سوال درست نویسید اون بچه ها. سوالی که شما منفعتش میرسد. سوالی که شما در حقیقت یکم فایده میبیارد. الان سوال خوب اینجا برای سرشوی کار ما از بانک سر گرفته کار کنیم چی مصلحت میدید؟ ایده ها هست و پول نیست. نه برادر عزیزم. اگر که شما هم تو ایده دارید و یکم فکر دارید و نه که حاضر پول نداره برای سر کردن کار یگون وقت قرض گرفته سر نکنید. یگون وقت کردیت گرفته سر نکنید. تمبول از بانک گرفتن واپسی ممکن نه. چون که شما نمیدونید که این محصولات با فروش میره یا نه. یا دوی ماشین شما خودتون همون تجربه ندارید از این در رو فکرتون پروست ایده هست. سیوم کاماندا ساختن میتونید نمیتونید این خودتون این انیق نه. و نه که وقتی که بانک گرفتید و پرسنت رفتن میگیره. فهمیدید؟ و پروبلمش خیلی بسیار. پنجم سیستم ساختن میتونید نمیتونید این اتفاق پروست.
барамон ягон вақт қарз гирифта, тем более кредит гирифта бизнеса сар накунед. Камакак пул ҷамъ кунеду худатун сар карда камакак кунед. Камакак пуст небольшой. Баъд партнёра мегиред ё инвестора мегиред, нишон метед мегиред, ман ҳамин кардам, агар ҳамин ту пул вложи кунӣ 10 баробар зиёд кардан метавонам. Мана мисол, ман чӣ хел бизнесума сохтагӣ? Якта магазин кардаги пули худам ба, баъд сони партнёра даъват кардаму 20-30 карда. Анакун якта ресторан кардаги, акун партнёра мегирам 20-30 50 мекунам. Барои ҳамон аввал якташа мекунед худатун, ҳамаи хатоя мебинед, шумо фаҳмидан мешудаги ин чизе ки ҳамон маҳсулоти табиӣ кунед, то есть натуральная продукция, истеҳсоли натуральная продукция қати кор кунед, любой ти шумо дар оянда як 50 соли оянда ба бизнесатон пеш мебарад. Камакакам бошад сехи коркарди мисол мева айме, фрукти айме, чизе ки бошад, ҳеҷ наметавонед кардан 20-30 дарахт шинон. Агар ҳеҷ кардан наметавонед, яке он технология пеши қати не, он технология пеши қати аз 100 гектар 50 тонн мегирифтед. Ҳозир 1 гектар 50 тонн 70 тонн гирифта меша, агар ки дуруст кор кардан тоед. Шумо гуфтед ки реклама дар дарсҳои ман нест. Барои чӣ дар ин канал ҳаст ку? Чӣ? Ман гуфтагим ки шумо реклама накунед. Канал реклама кунад, дарсҳои мана мекунад, китобҳои мана мемонад, меҳнатҳои мо мегӯд. Ана барои ҳамон пеш аз савол метитон фикр карда баъд саволатитон бачаҳо. Ҳозир ман дорам ки ина ҳамаш бисёр давида бурафт, ман хондан натуистам. Команда ҳаст, идея кор кардааст, фақат система нест. А банк гирам меша? Не. Системам наладан мекунед, баъд мегиред. Чунки банк ба қарз гирифтед, процентҳои мо калон. Особенно Тоҷикистон боша, процентҳо калон. Бозор постоянно аз берун ворид шуда истодааст. Доллар ба мехаред, пул кор мекунед, пули внутренняя валюта қати. Қиинтар. Аввал система соз, баъд кредитаги бачам. Дар кадом бизнес дар Тоҷикистон инкишоф меёбед? Ман гуфтам. Мана нигоҳ кунед. Ҳамин рӯз ман дар вохӯрии президент будам, маҷлисга 4 соат мо шистем. Як моҳа вая талаботе ё як солаш бошад, як моҳа хотирам буд 100,000 тонн мурғи гӯшти мурғ ба. Ҳамин 100,000 тонн таги 20,000-аша ба фикрам худи Тоҷикистон таъмин карда. 80,000-аша берун дар омада истодааст. Биё якта птица фабрика кунедтон, а хунатон сар кунед камакак, равған, ҳамин чизо. Худи картушка нақс истодетон ақаллан халқа мо бошава. Хеле бисёр чизост ки пули бисёрам талаб намекунад, фақат меҳнат кардан дар кор. Оза команда ҳавод канегу ҷо шудин. Оза салом устоз, 200,000 рубл қарз гирифтам. Вай бача мега ба мети, ман мегум буққа гирам. Агар гирифтагӣ боши пул бачам, не ки ҳамон буққа гирифта тарбия кардан фурӯхтан тои Россия ба ин хеле хуб мешавад. Ман шумо ба мегум барои буққа гирифта фурӯхтан, агар кадомет ки дар Россия зиндагӣ мекунӣ, ман якта кейс нақл мекунам, як таҷрибае ки консултатсия додам, якта бачаи тоҷик хутома дар ҳамин аз Новокузнецк ба бача чӣ кор кардагӣ? Ана ҳамин 6,000 сӯми ба 6,000 сӯми ба гӯсола гирифтагӣ. Буққа не, гӯсола гирифтагӣ 6,000 сомонӣ ба 6,000 рубл дар кор. Да ҳамин нигоҳ кунед, 6,000 сӯми руси харидагӣ гӯсола. Ана кун 10 та гӯсола 60,000 ба. Ана баъд 40,000 ба шир гирифтагӣ 100,000. 30,000 мечам ба не зиёдтар, 130,000 дига ба 130,000 дига ба хӯрока додагӣ. Да ба 1.5 сол. Баъд ҳамин 10 таша 140 фурӯхтагӣ, баъзеш 80 фурӯхтагӣ, 10 фурӯхтагӣ. Обши мо средний гирифта будем, чампул ман полный ҳисоб карда будам, ҳамон пеши худаш ба ҳамин 230,000 расход кардагӣ, 1.5 сол пас 850,000 фурӯхтагӣ. Ана ку худатон ҳисоб карда буред. 230,000 минус кунед, мана хай хурду хӯроки худошна минус кунед, мисол намедонам як қисм дига 500,000 мондагӣ аз 10 та ҳамин гӯсола. Мана ин кора кун бача, пули камакак қати. 10 та карди, як бор дидӣ, фаҳмидӣ, баъд 50 та кун, 100 та кун. Вақте ки як бор карди 10 та, 20 та, 30 та, 2-3 та партнёра гирӯ, гӯ ки ту ман ба 10 та буққа харидатӣ, нисфи пулаш ту ба. Инаш гӯ ки ту 10 та буққа харида ман ба ти, нисфи пулаш ту, то есть гӯсола харидатӣ. Инаш вақт 10 гӯсола ба инаш қати партнёр, 10 гӯсола ваш қати, 15 гӯсола инаш қати, 30 гӯсола инаш қати. Пожалуйста, у тебя есть 500 та гӯсола. Кун, фурӯш. Ягон қииниш нест бачаҳо. Як савол дига ҷавоб медиҳам, тамом. Китоб хон. Китоб бисёртар хону, ҳунар омӯз. Як направление выбор кунед худатон бачаҳо, ҳамон направление дур ба нарав. Ҳамон як направление илм омӯз корат пеш мебаравад Худофа.
О, ин саволборо шумо успун накардастем бачаҳо. Ҳозир устод, ман бизнес партнёр дорам. Ҳозир сумдор шидам, мехоҳам танҳо кор кунам. Муҳаммадҷон, аввал ба бизнес партнёр қати кор кардӣ, пулдор шудӣ, аку мехоҳӣ танҳо кор кунӣ. Ин кора нарзне бачам. Шумо нӯши ҳама инкишоф диетон, осонтон мешавад. Мана нигоҳ кун бачам. Ман 24 та бизнесам аст. Ин 24 та бизнеси ҳами қати ман будагӣ, ҳозир якта бизнесман ба 404 та магазин дорем мо. Ҳамин 404 та магазин манам метавонам ки вай партнёрам мумкини ма 202 та шетиги ман 202 худам мегирам, худам мекунам. Лекин беақлигаре. Агуҷо ҳамин бизнес ҳама қаба буромад. Айсои партнёр қати якҷоя кор кардан. Партнёр қати кор куну, туғри кор кун, тоза кор кун, корат ба баракат мешавад. Бо якти дигар ҷавоб медиҳем ба тамом. Барои кушодани федеральный сет франшиза кредит гирифтан мумкин ме? Не бачам. Не. Аввал ба наги. Вай франшиза хариди одно. Лекин ту кардан метои, наметои, инам аниқ не. Ман франшиза худам фурӯхта истодам, худам медонам франшиза. Ман сохтагӣ чандин шогирдомо упаковат кардагӣ, бизнесаш франшиза ман кардагӣ. Барои ҳамон наги. Идея ба кредит наги ягон вақт. Майлаш? ҳамватанои азизи гуроме, ман хеле хурсандам ки ману шумо ҳамсӯҳбатем. Ман хеле хурсандам ки ҳамин суҳбатое ки ману шумо дорем, умедворам ки халқи мо ба фоидаш мерасад. Умедворам ки шумо ба фоидаш мерасад. Агар ҳар як суҳбате ки мекунем, якта дутта обуна гуфтам, подписаться кунедон, ҳама ёру рафиқотуна даъват кунедон каналба, чӣ қа халқи мо бисёртар омӯзад, фикри тоза гирад, фикрҳои хуб гирад. Ман ҳамин каналба бисёр чизҳои аз дарсон кусок монда, бисёр чизҳои ба маърифат метавонам ки халқа мо ёд гирад. Якдигар гиред. Дар амони Худованд.